ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз як рӯзи зиқиву бо як рӯзи хирсандии мо влога сар мекунем. ҳамин хел ай гӯшти гӯспанд. инҷа шавҳарам дута гӯспанда куштанд ба ҳаққи бачаҷонмон, ба номи бачаҷонмон ақиқа кардем. гӯштчам хел хомухом тақсим карданд. дар рафтаи рӯз дута гӯспанда куштанд. қатъям устодшон дар хонаи деревни монда ҳамҷа куштану гӯштша оварда тақсим кардану камтарак гӯштша иҷа овардан. саҳарӣ пешай рафтан устора овардагӣ буданд. бачаҷонмон дастша ҳалол кардем. мӯи сарша аввал гирифтанд. саҳар катиб бурдану гӯем вес кашиданд. ба ҳаму грамми чанд грамми мӯи сари кӯдак мебирояд. ҳамуқа бояд пули нухрая гирифта хайр кунӣ. устора овардан дастша ҳалол карданд. баъди вай рафта гӯспандора кушта оварда тақсим карданд. ҳамхел камтар гӯшт овардан ки дар хонаам ҳамхел камтарак шӯрбо партом дар роҳи ризои парвардигор дар ҳаққи бачаакам камтарак шӯрбо партому дар хонаам гӯем вай кунам, камтарак авқот кунам. инам хел дӯстони азиз, ози камтарак шӯрбо мепартам. рости гап тамоман ғайр аз шавҳарам дар хона ягон кас гӯшти гӯспанд намехӯрад. ози камтарак бароям шавҳарма гӯем шӯрбо мепартам, тайёр мекунам. ай қафои бачаак мешам. рости гап ягон чи ақиртақам намегзара. бачаи ма рӯзи 14 рӯзагиш гӯем майдаҳаки баъд ай ҳоли дастша ҳалол кардам. беҳад гӯем ҷигари модар месӯза. хай гӯем чӣ хел мекунӣ ай гӯем халос нест. як рӯз не як рӯз се равно ҳамин кора кардан дар кор. барои майдакишда гуфтам бикунан ё 7 рӯзагишда ё 14 рӯзагишда ё ки 21 рӯзагишда. дӯстони азиз, дар ҷаи намхел шӯрбои ма тайёр шид. чӣ хеле ки гуфтам устодшон гуфта буданд ки ё гӯем ай ҳамин се число як числоша бибират кунед. ма гуфтам ки дар 7 рӯзагиш майдааки бадай 14 рӯзагишда ма интихоб кардам. 14 рӯзагишда инами гӯем ҳам мӯи сарша гирифтем, ҳам ақиқаша кардем, ҳам дастша ҳалол кардем. бачаҷона хеле корои гӯем муҳима буд кардем. инам хел дӯстони азиз, дар ҳаққи бачааки ма дуогӯ бошем ки худоҷон тезтарак шифош диҳад, бачааки мо соз шава. бисёр аз тамошобинон мепурсанд ки номи бачаҷонтона чӣ монден. номша абдуллоҷон мондагием дӯстони азиз. иншоалло ки бачааки ма сазовори ҳамин ном мешава. илоҳим қори қуръон шава. дар ҳаққи мо дуогӯ бошем дӯстони азиз. дар давоми влог камтар видеои пешинара ма хуш мекунам. марҳамат тамошо кунед ки ма ай рӯзи гӯем ҳамин рӯзи 14 дига видео влог накардам. рости гап қати бачаҷоном авораям. барои ҳамин камтар видеои пештара буд. хуш мекунам пешай гӯем ай ҳамин 14 влог кардагӣ будам. гуфтам мепартам ки рӯзи 14 ҳамин гӯем корои муҳима буд кардем. дига ҳам қати влого монд. қати бачаҷон авора шидем. инам хел дӯстони азиз, марҳамат то охири навора тамошо кунед. раҳмат барои тамошову дастгиритон. дӯстони азиз, дар ҷама камтар об гирифтам. камтар дрож меандозем барои фатир. бисёри бад не камакак. ним қошиқча камакак шакар, як қошиқ шакар, майдачаи мо макаи кора ягон кора сар кунам. баъд инам як қати баробари ма мегӯ ки кор мекуна. ғам додана сар мекуна. як қошиқи дига, як қошиқи калон намак меандозем ки фатир шӯрак биёд ба маза мешавад. тамом оз якума орд аралаш када хамира мешӯрам. сахта как мешӯрим хамира барои фатир. оз духтарам хелма хамира шӯрда мемонам камтарак дам бигира. баъд як 10 минут дам мегира, 10-15 минут барои аднарод нишиданаш. бисёр дам наметием хамири фатира. уже даро тунук када гӯем роғанша молида қаватошта мепечонем.
соскаша додум хаб кард, бо камераи гирон кардам, бо сар кард гирияя. Дӯстони азиз, ин кадуро бинен. Ай қишлоқ овардим. Чӣ колонай. Болош камтар зарчай, тагаш сипсирqa бинен. Чӣ кадуи колони хушрӯй. Ай деҳқониёи ҳамсояи тоҷикмон. Маҷа штатив магирам ай балкон. баъд иншалло ки зволаи аҷоя тинук мекунем. Дӯстони азиз, дар иҷа бинен держатели штативум кӯдаку намедонам куҷо кардиян. Рости гап пешаи балниса рафтанам ҳами хона дар распаковка гӯем видеома кардагӣ будам. ҳамиҷа яче дамон боша айдумромад ки балкон бурорумша ози мерам меёрумша держателиш нестай мегум телефонамонам держателиш нестай. намедонам куҷош кардиян дадаш телефон кардам намедонам мега дадаша. ай дастин кӯдако ягон чиз обод намемонад. бе штатив кор мекунем. ҳами хел зволаи тинук мекунем иншалло. вайша руған шашакида баъд кам шумода нишон метиҳам. дигар раҳ нест. балкон обурка кунам меромуш иншалло. инҷа пакетода картошкаву капуста ҳарчи ҳаштоман роя кардагия. ҳамноя сортировка кардам дар кор. корча гирам. хел 4 золат шашид. ярташа мемонам нӯшатаги ваянда мемонам поқ нашавам. камтарак дам гира оз тинукш мекунам. ози рафта руған нагифтамону. бисёр аз тамошобинон мепурсанд качествои каструлаи омес чӣ хелай. рости гапша мегум. як ним сол чи гӯем ним сол зиёд даже истифода бурдесама мада бениҳоят маъқула. инами бисёри вақт инами каструлча да видеои ма мебинен. дами ҳам гӯем картошка бирён мекунам, ҳам гӯем прешки вай мекунам. сковородкаш калони баъд ки ҳастай руған бисёр гӯем расход мешава. ин майдаакай да ҳами гӯем камкак руған меандозам. корма буд мекунам. чойнакшам беҳтаринай гӯем дақиқа вақт додам чанд тифала баён кардагӣ будем. фақат чой меҷӯшонам гӯем маъқулай мада качествоаш ҳама тарафа. ози руғани гова мондам об шава каструлу камкак ячетиштарай поқ шава як бора руған обш дестай. руғани семичкаш хуш мекунам. тамом тирак ма гирифтам. тестесози тинук мекунем зуволая. нагӯем камтар хуча сар дод. тестес яка тинук карданаш осона ози орд карда тестес тинукш мекунам. тамом қатӣ. инам хел дӯстони азиз якам зуволаям тинук кардам. камтар истараш кашам. ҳами қабасай тинукиш тинуки бад намекунем. аз якам мебинем руған манам обштестай. обшидангира аз кишта мондумша ба таспилта. ина дӯстони азиз якташа улитка када мондум. ҳам хелеш нағзай хеда тирак печони бубуриам хушрӯ мебиёяд не ки тирак руғанин меша намефорама. ҳам хел нағзай ҳам хелам хушрӯ мебиёяд. тестес яка диямша тинук мекунам. наша таги баймонам ки поқ нашавад. дӯстони азиз 2 та фатирма мухбар кардам.
сеюмшам руган када мондам улитка када оз чорумуш монда оз якташа мемонам вайда духовкама гирон када мемонам миша мемонам ози вайш хайдам гирифтан гира тоиниш пихтана иншам тана кунам ки ози бачаи ма сар мекуна гирие кори ма мемона бад тухмаш намекунам просто ам хел ов намефурам болои фатирда тухм шака ширу кефирам надоштам ки ширу кефирш биша ки бо хеле гӯи вай меша рӯшантар меша болош малошни тамом штаги оз шавҳарам кутун гир биёр хайозиам хел духовкаи май фақат мепирсанд номуш чиай на да поинаш навистагиай русти гап намедонам чи навистагиай чизе навистагиай намиай номуш хай дар интернет занед мумкин бироя рускам версия мондам мепазаз яко ма тез рафта баишата накунам набинай чӣ кор дора вай мара ҳей вай тада игрушка ая дӯстони азиз дар инҷа фатири ма тайёр шуд бинед чӣ хеле хуш омада сархаки хушрӯшида аз ма дигаш авардам монум конверсия пухтестам биёд резинаки хушро омадай аз машиканам дутаи аввалша руғанша камтарша кидам ман барое ки қуртобда беҳад резона ки баъд об шида меравад фатири ба маза омада дар камера камтар хеле сафеди вай нишон додиста ки на самом деле хушро пухта такшам бинем чӣ хеле хушро пухта дӯстони азиз дар ҷаи магазини валберес памперсу наматраснику пленка заказ карда будам кӯдакда 2 рӯзда омада расид аз шаварам баъдаи кор омадан дромада гирифтам памперси намин гӯем подгузники гӯем фирмаи памперс 94 дона 850 рубл скидкакати гирифтам ай ҳамада ози дани момент ҳамин нағзай тини какай аха гесам нағзай неки вай ғавсай гӯем дарав кӯдака гӯем гарм мегира гӯем кӯдак вайш сирх мешава арақ мекуна тез гӯем ғавсай вайш вай барои зимистон созай барои ҳозир намин нағзай гӯем тини какай вайш фикр медонем бисёритон чӣ хела озима кушда нишон метим бо набинем чӣ хел тини какай беҳад тонки як гӯем кӯдакам хел ғавс наместа вақти либос мепӯшониша маълум неста гӯем памперс дора наматрасникай непромокаемый барои кӯдакҳоро заказ кардаги будам ай ҳами размери майда барои кроваткаша барои кроваткаи кӯдака яке кӯдак тар мекуна яке вай мекуна майдаази символи матрас вай мешава ҷазир мешава гуфта ами заказ кардам инҷаш махровия болош тагаш намехабарам
палатка вори гӯем нағзе мекашӣ бем малол хотири ҷаҳон гӯем ай матрас ки матрас меша матраси мо қариб я ваҷа байваниш баландиш даиҷа плёнка ози мекушам инеро да як коробка упаковка кардиям мегӯ ягон чизи шишагӣ боша просто плёнкаи одноразовӣ барои кӯдак вай дафа размери калонша заказ карда гидум ин дафа размери майда 60 по 40 вақте кӯдака мешӯӣ болои ҳамдамонӣ безафат метарай бё ҳамаҷоро бенамоз намекунад боло диванаи мақсад вайдай кроваткаштай тар намекунад буд закази мо магазини интернет магазини валидери дӯстони азиз дар инҷа дута фатири дига ман пухта шидама якташа қуртов кардем якташа кӯдако хӯрдан ино қуртов нахӯрдан бароки қуртов серзелини бад омад ёша камтара ғалса кардам ҷамхерез амаки хушро омадан се руғанак ёш кардам боша чӣ хеле ки гуфтам руғанша камтар кардам барои қуртов ки об нашава хелбем мехати мереза хеле фатири бамаза чихе карданша ба фикрам дар видео фаҳмондам ман духовка инҷа биканам ки безор мекунам руғони шид инам хеле дар инҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам дӯстони азиз раҳмат ки то охири навора бо мо будем видеои тамошо кардем то влогҳои оянда худо нигаҳбонатон درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر برات بمیره قربانی خان بنازه خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازه من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بس